Акай Шариф, ҳоҷи Шариф, акун дар бораи писта бед вай гап занем. Писта аз донааш шиноне мева медиҳад ва ранги модарияш ё не, ва агар диҳад чӣ қадар метиҳад ё хубаш пайванд кунем. Хуб, мо ду роҳи шинондани ҳамин пистара баромондагием. Асосан тадқиқотҳои мо нишон дод, ки ҳам бо роҳи дона, ҳам бо роҳи ниҳол дар қутичаҳо, яъне дар халтачаҳои полиэтиленӣ парвариш кардану баъд бурда ба саҳро шинондан. Хоб, бо роҳи аз донааш асосан ҳамин боғҳое ки ман овозе дар талу теппаҳое ки ҳамин Тоҷикистон ҳаст, ҳама ино аз ҳамин дона шинондагиам. Ва акун ҳамин донааш дертар ҳосилда меравад. Мешинонем ин писта 3 сол фақат реша кор мекунад. Яъне ин аз кадом ҷиҳат ин дарахти писта ба хушкиҳо тобовар аст, ки вай аввал 3 сол решааш поён меравад. То 6-8 метр реша ин поён меравад. Ва решаи ин аз 3 қисм иборат аст: қисми боло, миёна ва поён. қисми болоиш дар аввали баҳор намнокӣ ки баланд аст, аз онҷа ғизо мегирад, намира ба худаш мегирад. Чӣ қадаре ки ҳамин намӣ кам шудан гирифт, ҳамон решаи вай аз ҳамон поён аз вай гирифта рафтан мегирад. яъне вай аввал ҳаракат мекунад ки худаша дар як бо ҳамин намии об таъмин кунад, баъд ба боло рушд мекунад. Хоб, барое ки аз дона мо фақат шинонем, дигар ягон кор накунем, фақат агротехники хуб баромонем, агар соли 8-ум ин ҳосил метиҳад. Агар чӣ қадар ҳосил метиҳад? Ранги падару модараш мешавад ё камтар ё ки дигар? Агар аз тухм шинонем, мо ҳамеша ҳаракат кунем дар вақти шинондани ҳамин писта аз тухмиҳои ба сифат бошад, калон бошад. Агар мо тухми калон бишинонем, калон мешавад. Ранги ҳамн шакли модариш ҳам ки нашавад, ин ба сифат мешавад ҳосилаш. Хоб, бастанаш чӣ? Шумораи кило бастанаш бисёртар мешавад ё ин акун аз вобаста ба агротехника аст. Ба нигоҳбинӣ, озуқа додан. Ба нигоҳбин, озуқа додану об додану дигар корҳои агротехникӣ вобаста ба ин вобастагӣ дорад. Хоб, яъне мо гуфтем ки писта дар 8 солагӣ аз дона шинонем, агар ҳосил метиҳад. Локин агар мо аз ниҳол парвариш кунем, аввал ҳамин донара мо дар халтачаҳои полиэтиленӣ, хоб, дар моҳҳои манами январу феврал мешинонем. Хоб, дар моҳҳои аллакай апрел то охири мая ин халтачаҳои полиэтилениро бурда дар заминҳо шинондан мумкин. Дар ҳолати дуруст риоя кардани агротехникаи шинондани ҳамон ниҳолҳо 90-95% сабзиш метиҳанд. мо аз ниҳол парвариш карда шинонем, агар дар соли сеюм, баъзеш дар соли дуюм, ҳатто ниҳолҳои мо дорем ки дар соли аввалам шудан ҳамин ба пайванда тайёр мешаванд. Ва дар ҳамон хадраи асосӣ гӯем, дар ҳамон тана, вақте ки ҳамин қадар ғафз шуд, тана дар ҳамин пайванд карда мумкин. Вақте ки мо дар ин пайванд мекунем, аллакай баъди 3 соли ин пайванд ҳосил метиҳад. Яъне мо метавонем ки дар давоми 6 сол ҳамин пистае ки шинондагимон, аз давраи дар ҳамон қутича шинондан то давраи пайвандмон, мо аз ин ҳосил гирем. Агар ки пайванд кунед, хусусияти падару модарашро мегирад. ҳамон хусусиятҳои падару модариша, авлодиша худаш ба мегирад. ҳамон чихеле ки пистае ки мо интихоб кардем, мо мехоҳем ҳамин шавад, мисол мегирем. Писта мо фарз кардем ки дар вай дорем, дар ноҳияи восит дарахташро дорем, 15-20 дарахт дорем. Мо аз ҳамин барое ки аз ҳамин ранги ҳамин ки шакли ҳамин хусусиятҳоша дошта бошад, хоб, дар моҳҳои январ, феврал ҳамин навдаҳои ҳамина 2-3 навдаша мебурем. 2-3 навдаша ки буридем, айваз хадраҳои нав пайдо мешавад. Навдаҳои нав пайдо мешавад. Ва ин навдаҳоро гирифта оварда дар ҳамон
боғҳое ки пайванд мегузаронем дар он пайванд кардан мумкин лекин дар кадом боғҳое ки мо пайванд кардане ки бошем ё ки мана тамошобинони мо ки боғҳои пайванд ташкил кардани ҳастанд бояд ҳамон боғҳои пистаи пештара шинонда гирад ёро буридан дар кор дар баландӣ аз 30 то 50 сантиметр ҳамона буридан дар кор баъд болои вақте ки мебурем мо ба ара мебурем ё ки ба ягон чи дигар ки мебурем болои вай бо ранг кардан дар кор краска кати ранг кати маслини ранг кардан дар кор ба хотире ки дар онҷа нами зиёд дохил нашаваду касалиҳои занбурӯғӣ ба вуҷуд набиёяд ва аз ҳамон пистае ки мо фарз кардем ки ёбоӣ буд яъне бесифат буд донаш шинондем ҳавае ки вақте ки мо мебурем аз танаи вай хадрҳои нав мебурояд ё ин ки ман ҳамин ҳозир дар адирои мо дар заминҳои бисёр одамон ҳамин пистаҳои худро бисёр аст ҳамун ғавз шуда ки аз 30-40 сола аст буран мешавад мешавад аз дарахтое ки 30-40 сола аст 50-60 сола ва ёро ҳаракат кардан дар кор ки навдаҳои ёшаш аз замин 1.5 метр боло баландтар бурем 1.5 метр аз замин болотар ҳамон навдаҳоша буридан дар кор ки яъне хадрҳои нав пайдо шавад баъд дар ҳамон хадрҳои нав аз ин ман ҳамин нави пистае ки мо гуфтем аз дарахти ҳамин аз ҳамин химчаки ҳамин гӯем химчаки ҳамин пайвандашро гирифта оварда пайванд кардан мумкин ки ҳамин шакли ҳамина метиҳад пайванд кадом вақто мекунед ба кадом роҳ пайванди писта асосан дар 3 давра гузаронда мешавад баҳорӣ ин баҳорӣ аз нимаи дуюми моҳи май ба ғайр аз ин баъд тобистона яъне дар моҳҳои охирҳои июн ва аввалҳои июл то август омада ва тирамоҳӣ бошад ин охирҳои августу сентябр яъне дар ҳамин 3 давра буғум пайванд ва ҳамин лӯла пайванд шакакан дар кор ҳамин лӯла пайванд асосан ин дар давраи ҳамин овдавонӣ найча пайванд моҳи май найча пайванд моҳи май яъне лӯла пайванд найча пайванд ҳамуна ина найча пайвандаш дигар ҳамун лӯла бурим мешад лӯла пайванд ё ки ина ғилоф ҳам мегӯянд ғилоф ҳамун найча пайванд арака ҳамина дар ҳамон ҳолат кардан мумкин дар тобистон ҳам мекунанд ҳамин хел мегирад ҳамун дарахтое ки об метиҳад аз он ҳам гирифтан мумкин лекин сабзишаш камтар мешавад хулосе гап шумо маслиҳат метиҳед ки пайванди бисёртан кунанд пистаи пайванди бисёр агар аз дона бунёди боғи пистара кунанд лекин дар вақте ки вай ба пайванд омода шуд вая бурида вай пайванд кунанд шумо тавсия медиҳед ки дар тоҷикистон ҳозир бештар боғи писта кунем дуруст албатта чунки гармӣ омаса аст иқлим иваз шудааст баъд як чизи дигарам бояд ками деҳқонои мо ба ҳисоб бигиранд ки ҳамин писта ҳам барвақт миёна дерпазанда мешавад мана пистаҳои барвақт пазандамон аллакай давраи ҷамъовариш ман дина дидам баъд дар вақти чиндани ҳамон ҳосили писта ба чӣ аҳамият доданашон дар кор писта ҳамон вақте ки давраи пухтарасиш мешавад пӯсти вай сафед мешавад сафед мешавад сурх мешавад болоошо ане дар ӯ ҳолат пухта расидаги не ки ҳамаи ҳамон хушапухтагӣ нест ана не ки мо чӣ хел аст ҳамин 4-5-10 донаи вай пухтак вай ҳамаша чинда мегиранд канда мегиранд ҳоло он ки вай мағз надорад як қисмаш куч аст барои ҳамин нигоҳ кардан дар кор ки ман як қисмаш ки пухт расид вай чиндан дар кор боз қисми дуюм сеюм яъне ҳамин пистара дар 3 давра чиндан дар кор яъне аввал пеш пазакша баъд миёна пазакша баъд дерпазакша дар ҳар як дарахт ба ғайр аз ин ҳар як нав ҳар як ҳамин писта бо нави пешпазак дорад миёна пазак дорад дерпазак дорад мана аз ҳамин даҳаи аз нимаи дуюми моҳи август аллакай пистаҳои миёнапазакмон мепазад дар моҳи сентябр бошад ин пистаҳои дерпазакмон мепазад ане дар ҳамон давра чиндан дар кор аст афсӯс ман сад афсӯс мехӯрам ки мардуми мо ҳамина намедонанд ҳамин пистаҳои пешпазак ки сар шуд ҳама мераванд вай пешпазак аст дерпазак аст миёнапазак аст ҳамаша якдам мечинанд мебиёранд ки пуч аст баъд сифати пистаи тоҷик бадном ки пистаи тоҷик безебай пуч аст
ҳамин нозикиро ба ҳисоб агар пухта раса беҳтарин пистаи тоҷикӣ ба маззатарин аст. беҳтарин мешавад. устод ба шумо як ҷаҳон ташаккур дар бораи писта. хеле мо гап задем. ман рӯзи 17 худо хоҳад насиб бошад сафар дорам ба Туркия. аз онҷо ман пистаҳои пайвандии туркӣ мебурам ки аллакай овардем шинондем бисёр сабзиза истодаст. баъзе одамо тонистанд сабзонданд, баъзе одамо натонистанд. хай аз дарунаш 20-30% хушк мешавад. хай ин писта як чизе будааст ки дар давоми як сол воқ намекунед, 2 сол 3 сол 4 сол мешнонед. яъне ки шумо ба халқи Тоҷикистон ҳозир тавсия метавед ки дар ҳамон талу теппаҳое ки холӣ доранд писта шинонанд. албатта ҳеҷ нашинонанд, аз донааш сабзонанд. ҳамин писта аз ҷиҳати иқтисодӣ фоидаи калон дорад. ин даромаде ки аз писта мегирем мо аз ягон дарахт гирифта наметавонем. дуруст. як тасаввури охирон дар шумо бисёр одамо чанд кило метиҳанд ва ҳар як одам ки мехоҳад боғ кунад аввало пулаша ҳисоб мекунад. ҳамин 10 сола шуд пистаи пайвандӣ 10 сола шуд чанд кило гирифта метавонем озодона? ана 10 сола шуд агар мо ба ҳамин агротехники парвариши вай риоя кунем мода 5-10 кило писта метиҳад. 5-10 кило писта метиҳад. 10 кило писта метиҳад. дар ҳолате ки мо риоя кунем вайда нуриҳои минералӣ ва нуриҳои органикӣ вақташ батием обаша тием. яъне ки аз як дарахт 10 кило писта ҳам гирем 150 сомӣ ҳам супорем 200 сомӣ не 1,5 сомонӣ як дарахт метиҳад. ин дар 10 солагиш 20 солагиш аваз бисёртар метиҳад. аслан дарахтҳои мо дорем ки мана хусусан дар паси гашти Данғара дарахтҳои модарӣ дорем ки воёра ҳамчун дарахти модарӣ нигоҳубин мекунем. якташ 2 лимша писта метиҳад. килош қати чанд мешавад? хай агар ин чида бошад мумкин 50-60 кило. офарин акаҷон, офарин. мо ин чизе ки мо худамон дидем. ҳамҷарон азиз дар ҳамин гапҳо боз ман гапҳом пайдо шуд. оянда бо гап мезанам қати устод. мана мо ба устод як ҷаҳон ташаккур мекунем ки шумо ба мо мухтасар дар бораи писта гап задед. бо саволо пайдо шавад. агар шумо илтимос дар ҳамин комментариҳо бачаҳо савол метиҳанд ҳолӣ шумо ҷавоб диҳед илтимос чи ҳамин наворои мода. ака Искандар, ман бисёр мехоҳам ки мардуми тоҷики мо рӯ ба парвариши писта биёранд. ин писта як зироати фоидаовар аст. хусусан дар ҷоҳое ки дигар дарахтон намерӯяд писта мерӯяд. ина парвариш кардан закор ҳам ҷои кор мешавад, ҳам даромади оила баланд мешавад. ана дар мамлакатҳои манами Эрон, фарз кардем Туркия, касе ки 1 гектар боғи писта дорад миллионер аст. миллионер аст, дуруст. устод дар паноҳи худо бошед. як ҷаҳон ташаккур барои дарсотон, барои гапотон. боз мо ба чизи шумо муҳтоҷ ҳастем. албатта ба маслиҳатҳои шумо мо ба шумо муроҷиат мекунем. майнаш як ҷаҳон ташаккур. ҳамеша тайёрем бо шумо ҳамкорӣ кунем. ба тамоми мардуми Тоҷикистон ҳамкорӣ кунем. Тоҷикистон ба пеш. Раҳмат. хуб, раҳмат.